соҳибони хоҷагии деҳқонии ҳабибулло бобо дар ноҳияи ҷабор расулов талош доранд ҳар чӣ зудтар ҳосили пахтаи худро ҷамъ оранд, то дар сармо намонад ва меҳнати яксолаашон барбод наравад. онҳо имсол дар ҳудуди 1 гектар пахта коштаанд ва мегӯянд аксари ҳосили худро бо кӯмаки пайвандонашон ҷамъоварӣ мекунанд. ҳаракат иртагашон адо қилиш. ҳаракат дорем ки то пагоҳ ҳамаи ҳосиламонро ҷамъоварӣ кунем. Якум ва дуюм ҳосиламонро худамон чидем. ҳоло сеюмашро низ бо зану фарзандонамон чида истодаем. пагоҳ ба анҷом мерасонем. Иртага худо холаса адо қилам. вазъи дигар пахтакорон дар ноҳияи масҷон низ чунин аст. саҳмдорони хоҷагии деҳқонии Осодбек дар ин ноҳия мегӯянд ҳарчанд нархи пахтачинҳоро баланд кардаанд, вале ҳоло худашон ба чидани он машғуланд. Endi sovuqqa hech kim chiqmaydi. ҳоло ҳаво сард аст, ҳеҷ кас намебарояд. Нархашро то 1.5 сомонӣ бардоштем. Дар чиниши аввал гурӯҳе аз духтарони маҳаллаамон омада буданд. Он вақт нархи 1 сомонӣ буд. ҳоло бо хешу табор ҳосили боқимондаро чида истодаем. Ovsinlar, chiqadi bar. дигар деҳқонон мегӯянд нархи пахта имсол низ паст аст ва ин ҳолат онҳоро маҷбур кардааст ки аз меҳнати дигарон истифода набаранд. ба гуфтаи онҳо имсол қимати 1 кило пахта аз 6 то 7 сомонӣ аст ки ин нарх деҳқононро қаноатманд намекунад. инҷа ҳозир ҳар як кас саҳмдор ҳар як кас сами худаш мешинад. ҳозир одам мебиёред рас худаш калони пахтар мечинед, бакрива намекунад. бораи ҳамин маҷбур худамон мечинем. чӣ кунем дигар? кишоварзоне ки пахтаҳояшон пурбортар шукуфтааст тавонистанд бо роҳи ҳавасмандгардонӣ пахтачинҳои зиёдро ҷалб намоянд. деҳқонони хоҷагии деҳқонии ҷумъа одина мегӯянд имсол камбуди пахтачинҳоро ҳис накарданд ва 8 гектар пахтаашонро саривақт чида истодаанд. аксари коргарон ва пахтачинҳо дар майдонҳои пахта занон ҳастанд. мо чинакчимона падарка додаган чинакчи ҳамин хоҷагимона мо якум чинак сентнер баланд чинакчимон раис вилоят падарка дод. масъулони мақомоти маҳаллӣ, таълимгоҳ ва дигар соҳаҳои давлатӣ имсол аз лаҳзаҳои зиёди пахтачинии кормандонашон бо роҳи ҳашар ба намоиш гузоштанд. пахта ё панба яке аз бахшҳои асосии иқтисоди тоҷикистон аст. раёсати кишоварзии вилояти Суғд мегӯяд бо роҳи фаҳмондадиҳии густарда имсол кишти пахтаро дар шимоли Тоҷикистон беш аз 7000 гектар афзоиш доданд, вале деҳқонон баҳори имсол аз кишти маҷбурӣ шикоят доштанд. эҳтимол аз даромади каму ночиз гирифтанашон пешакӣ огоҳ буданд. ҳамакнун дар баробари наздик шудани фасли зимистон кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон хабар дод ки ҳаво хеле сард мешавад ва бориши борону барф пешгӯӣ мегардад. вале мушоҳида мегардад ки дар баъзе аз киштзорҳои вилояти Суғд пахта начида мондааст. ҳолате ки барабас рафтани машаққати деҳқонон пешгӯӣ мегардад. фарзон муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Ҷабор Расулов.